ассалому алайкум тамошобинони Айси канали бисмилlah. Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Вахша, тарафи Киров, 10 сар гӯсфандои пародаи Масчинский мега, яъне масчои тозааш. Гӯсфандои сирх. Аз ҳамин 7таш барадору 3таш буғузи наздик. Ҳозир маълумотошро ҳамаша метем, нарх навош ҳамаша гап мезанем да мақсад. Навора то охир тамошо кунем бародаро. ҳатман ин видеоро ба касоне ки ҳамин пародода завқ доранд ҳавоёда роӣ кунед ва соҳибошон бирасанд. Якташ дугоник када гуфтӣ, на? Якташ дугоникай, 6та дигаш ягоник, 3та дигаш буғуз. 3та дига буғуз. Бародаро нашоти хӯрдан, саломатиш, дигар ҳама тарафа 100%. хоҳишмандо бемалол метавонед омода ай пеш бибинед, ё ин ки имконияти омодан надошта бошинам бемалол ай телефон заказ мекунед. Одамои боариянд, бародари наздикай 100% даставка мекуна, аз нархи гуфтагиш бо муомила мекуна бародаро. ҳамин бароша дидестам ки барош машаллоҳ ай бародаро. Бача, дан кандаги айси бесяту. Хоб ака нарх навоша меги? Ака. Нарх навош ака 5400 мегим. Бояд чиним чим камтам муомила мекунем ака, даставкаш ҳам мекунем ака. 5400 я хеле донахар боша. хеле якҷоя як кас бурая ки ҳамаша не якҷоя 5400 ага. 5400 агар дона бихарам бо нарх навош ма маслиҳат даде намешавад. фаҳмо гап нест бародаро. 5400. хоб бо ягон кас бурая ки яктам дугоник алоҳида бигира. вай бо дига хеле маслиҳат мешавам хела. барои дугоник уҷа дугоник дора у дига хеле нархш мисол бо иҷа ҳастай бо мисол қушхордори юраби думбачош калон бо нақстара дари дона да нархш аде намешавад. Оптин якҷоя каси бигира 5400. 5400 даставкаш мекунем. муомила дорад, даставка ҳам дорад бародаро. Нак усби. хоб ака сини солошон чӣ хела чантаи? ҳамаш ёшан ака. ёшана? дуюм як кунида 100% мешавад. мана бародаро. ин ҳам пародаи яке аз пародаи хубтарин ба ҳисоб меравад. бале шикош боша ҳаракат мекунед. рақамо дар рӯи экран ҳастай бародаро. телефон, ватсап 24/7 кор мекунад. муроҷиат мекунед. муомилаи хушрӯ карда даставка карда метиҳад. гуфтем ки бародаро нашоти хӯрдану саломатишу дигариш дилтон пур боша. хоб видеоро дароз намекунем бародаро. ҳамиҷа бо навора ҷамъбаст мекунем. нархоша гуфтем, адресҳоро гуфтагием. ноҳияи Вахш, Киров. хоб пеши санатория. пеши санатория. як ҷои аҷоибот будай бародаро. барош некем беҳад базеби хушрӯ. солим чусту чолок мана. ҳамин стойкаша маълум айда бародаро. ҳамаш хеле миёндароз, думбадор. ай бо қушқорча будай. барош чандташ қушқор ё аниқ накардем? аниқ 3таш ака, 3таш модай. дигарош қушқорча? 2таш модай, 3таш модай тоист, астаниш қушқорча 5таш. фаҳмо гап нест. бародаро ина марҳамат. касе бигира барака ёва, хонаш пури мол шава. саломат бошед, аз канал дур нашавем бародаро. ҳамусу мон брава бача. Мон Исмоил. ҳамусу